Ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубони ман ва меҳмонҳое ки нав ба канал дохил шудем. Ҳамаи шуморо ман ба канали худам хушомадед мегӯям. Умедворам ки ҳамаатон сеҳату саломат ҳастед. имрӯза видеомо набошад, сар мекунем аз тайёр кардани хӯришҳо. имрӯз мо якчанд намуди хӯришро тайёр мекунем аз маҳсулотҳое ки ҳаррӯза дар хонаи мо дастрас карда мешавад. дар якум хӯриши мо лозим мешавад картошка, сабзӣ, гӯшти мурғ, тухм, ҷугурии бандуэл ва майонез. Картошка, сабзӣ, гӯшти мурға ва тухма обпаз мекунем. ҳамаи маҳсулотро эҳтиётка мегзаронем. гӯшти мурға боша реза мекунем. ҳамаи маҳсулотро рӯи ҳам ба навбат рехта дар ҳар қабаташ майонез мекунем. дар болои картошка ва сабзӣ каме намак мечошем. фикр мекунам ки ами хӯриш тайёр кардан ё барои занҳои мо ягон кори мушкилӣ надорад, осон аст. вале ман ки тайёр кардам, хостам ки дар канал моно барои апа хӯраку мотиватсия шавам, бихезан анам хел тайёр кунам. ман бисёри вақт тамошо мекунам ягон чира, мотиватсия мегирам, баъд мехезам ҳамо чира тайёр мекунам. баъдан духтаро дар ҳамин ҷа то вақте ки ами салати мо тайёр мешавад, як комментариёро ягон таша ҷавоб диём. ҳазор раҳмати калом барои гапҳои хубе ки менависен, барои иқадар дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмати калом апа харако. ва чи видеои гузашта дар хонаи ҳеварам будам, қати зани ҳеварам пухтупаз кардем. чи дуоҳои хуб доден, зиёд миннатдорам. худ ма дуои хуб доден, зани ҳевар ма дуои хуб доден. ҳар яки шумо зиёд миннатдорам барои иқадар суханои беҳтаринтон. баъдан як хоҳараки мо савол ҳамҷо дода будиям ки ягон маърака доштем, апаҷони қабл пухтупаз кардем. не, ягон маърака набуд. ҳама хел хостем ки тайёр кунем. чӣ хел ки шумо дидем, ду поднос буд. Як подносша ман овардам кати кӯдаком хӯрдум. як подноси дигара аз хонагии ҳеварам мисол хӯрдам. вай булочкарам иқадар бисёрам набуд. 2 лист будак урам. як листша мара додам, як листи дигаша худшон хӯрдам. ҳам хел фикр мекунам ки ду оилада иқадар чизи зиёдам набуд. ҳам хел барои хӯрдан тайёр карда будем. баъд як апаҷони мо нависиянд ки ман чакчак мекунам, якум бор дар шумо дидам ки сода меандозем. блеск мета сода кунам ё лимон кунам гуфта ҳам хел савол додиянд. ҳарчанд дар комментариҳо ҷавоб додам, хостам ки ҳаминҷа ҷавоб диём. ягон касе ки мисол ҳама хел саволода ҷавоб гирифтан мехоҳад, як бора саволошонда ҷавоб бигирад. ман духтаро ҳам сода қатӣ мекунам, ҳам бесода мекунам. иҷода асал бисёртар андохтагӣ будем. ҳам хел сода меандозем. ҳо блеск мета, чӣ хеле ки шумо ҳамо видеоро тамошо карда бошед, агар чакчаки мо хеле блеск дошт, чӣ қадар хушрӯ буд, бениҳоят бамазза буд, ҳам видшам хушрӯ буд. духтаро бикунем, пушаймон намешавем. иҷода хай мо ина салатмона қариби бигем ки якумша тайёр карда шудем. ай ҳама боло ма зардии тухма мондум. дар навбор фикр мекунам ки ҳамаш намоён буд. ҳамаи ҳам маҳсулотое ки шумо диден, ҳамаи ҳамвора як рехтем болои ҳам ва дар қабатош майонез кардем. иҷода боша ай ҳама охирон зардии тухма рехтем. баъдан майонез қатъи анам хел оро додистем. нигаҳ кунед, амо майонезам болош дар накуниям хушрӯ ваё. бо вақте ки бо гил мемонем, фикр мекунам ки бо аппетитнитар мешавад. инам хел хай мо гил мондем. баъд амо ҷугурякора якта дар байнои анамо чоркунҷаакҳо монда. бо хостем ки хушрӯтар шавада.
инами хел якум хӯриши мо тайёр шудак, мегузарем ба дуюм хӯриш. ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, Шаронский мастери ширкати Атоми. вақте ки ягон каса даъват мекунам, мегам апай Хусият, мешавад ки ман ҳамин маҳсулота барои худам бихарам, ман фурӯхта наметавонам, мега ай ман фурӯшанда намебироям. Ман мегӯям мебахшӣ мамам хелиам, манам даҳҳо ширкат фарёд мекарданд ва хариди ҳар моҳара дида ман метарсидам, мегуфтам ҳамира чиз бихарам, чӣ химайра мефурӯшам, майра только подарка карда метавонам, ягон шиносам да фурӯхта наметавонам. ба ҳамин хотир духтарако, беташвиш, дар ширкати Атоми шумо барои хариди худтон маош намегиред. ширкати Атоми да шумо барои тавсия додан маош мегиред. яъне ки шумо бояд вақте биёен регистратсия шавед, намояндаи ширкат ба ҳисоб мере ва маҳсулота харидем худтон истифода бурден, якум бор шумо шиносотон да тавсия метиҳед. мо аз ҳисоби тавсияҳо маош мегирем. чӣ гуна? вақте ки мо харидем худмон истифода бурдем, маҳқул мошид, ай таҳти дил чизе ки дар ҳақиқат фори дагмон, як шинос, як рафиқ, як ҳамсоямон да тавсия метиҳем. вақте ки вай хос харидорӣ кардан, ҳатман зери худмон регистратсияш мекунем ва вай касам намояндаи ширкат мешавад. аз ҳисоби хариди ҳар як нафаре ки мо тавсия метиҳем, мо да бал гузаштан маош мешавад. дар ширкати Атоми команда сохтан осон аст. барои чӣ? барое ки дасти рост ва дасти чап одам регистратсия мекунем. 10 одам, 20 одам не, ҳар як одам 2 кас бояд регистратсия кунад. хело мекунем ки дар давлате ки зиёдаи 9 миллион одам ай 2 кас регистратсия кардан и ягон мушкилӣ надорад. барои ҳамин ҳар як шуморо ба ширкати Атоми даъват мекунам. рақамҳои мода банависе, оиди кор бо машмода пурра мефаҳмед. дуюм хӯриш мона боша, ба инами маҳсулотҳо тайёр мекунем. мода лозим мешавад 2 дона картошка, 2 дона сабзӣ, 2 дона тухм, камтара гӯшти мурғ, ҳамаи ами маҳсулотҳо обпаз кардагиҳад духтаро. баъд 100 грамм сир, ҳамаи ами маҳсулотҳоро айтёрка мегзаронем. гӯшти мурға боша майда реза мекунем ва ҳамаи ами маҳсулотҳомона ҳамроҳи майонез якҷоя мекунем. баъдан ами шакли кулула қатӣ нигоҳ кунед, инам хеле кулула мекунем ки ранги чӣ шава, мандарин. ина сабзиро ҳамроҳ кардагӣ нестем духтаро. чӣ хеле ки шумо дида будем 2 дона сабзирам доштем, уро ози дар тарелка отдельно ози гирифтагиём, барое ки ай ҳама боло сабзира мекунем то ин ки свети аму мандарина бигира. инам хеле ҳама акша куллак мекунем. ина сабзимонам айтёрка гузарондем, як пакета мегирен, мемонен, хушрӯвак тунук мекунен дар рӯи пакет сабзиёра. ягон ҷош кушода намонад духтаро ки чи ами салати мо сафедай ай таҳ метова. духтаракое ки дар телеграм канали ман ҳастен, ман и видеоша дар телеграм канал партофта будам рӯзе ки тайёр карда будам. духтаро зиёд ами рецептша пурсидан ки чӣ хел тайёр мекунем. ман гуфтам ки шумо да ки дар ютуб мепартом тамошо кунед. ҳазор раҳмати калон ки ждат карден. ина духтаро партофтам, метавонен ки ба ҳазор тамошо кунен, кардан хоҳен агар намхоҳед аз рӯи кардагиҳои ман нигоҳ карда тайёр кунен, боварӣ дорам ки маҳқул мешавад шумодаям. баъд духтаро ина иҷода хай тайёр шудак хӯриши мо ба намуди мандарин. баъд мо телеграм канали худмона дорем, хоҳишмандо метавонен ки бидурен, силкаша дар якум комментария мемонам. ва и охирон хӯриши моае ки инами қадар маҳсулот дар кор буд, чӣ хеле ки шумо дар рӯи навор диден. и ами ранги чи оливия борияи духтаро, ман чӣ хеле ки шумо диден як чанд намуд салат ки тайёр кардам, ай зиёдӣ чизои маҳсулотое ки ай дига салатҳо модарам хел оливия тайёр кардам. ина дар инҷа ҳама салатакҳои мо тайёр шуда. ина нигоҳ кунед, бо камтарак оро додемша, фикр мекунам ки хушрӯй бад шид. ина якум салат монай, ина мандаринакое ки тайёр кардем. фикр мекунам ки ранги ами мандарино шуда. духтаро агар шумо да маҳқул шуда боша, комментариҳои шуморо ждат мекунам дар таи видео. и хай охирон хӯрише ки мо кардем, инам хеле хушрӯвак. боварӣ дорам ки ҳамаи шумо да маҳқул шудагӣ. ҳазор раҳмати калон ки видеои моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. ами ҳамаи ами ҷонканиҳои морам, ҳамин қадар заҳмати морам барои шумо ай духтаро ки дар ғарибӣ зиқ нашавен, каме ҳам боша видеои моро тамошо карда хурсанд шавен. ва касоне ки ягон чизак ай видеоҳои мо ёд мегиранд, бо бовар кунен боз зиёдтар хурсанд мешавем мо. ина духтаро 3 намуд хӯриш баҳри шумо
تیار کردم. میتونین که تماشا کنین، وقتی خودتون خوش گذرانین. فکر میکنم که آهسته آهسته با همین ویدیوی ما به انجام میرسه. تا ویدیوهای آینده خداوند نگهبانتون باشه. مهمانایی که نو به کانال ما داخل شدین، اگر ویدیو ما شما دا مقبول شده باشه подписаться را فراموش نکنین. که عمر در غمی من گریه داری، چیسان فرزند